Алайкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки медонед, мо рӯзи 17 октябр батли 10 ба 1 дорем, ма против 10 нафар бачако. Ина зале ки мо бояд батла бигзаронем, унҷа нишон яка договор кадестиян. Ина зала мегиранд 5 соата рӯзи 17-м, соатҳои 2 метонен уже ҳамиҷа бишен, 1:30, барои ки 2 да сар мекунем. Кадоме ки желание дора, ина ин поёнда адресоша менависонем, бачако. Пеши метрои Лиговский проспект даем. Хелака хайнҷа мебуроем, и стена да неба фикр менем, ҷа як круг мекунем. Кадоме ки ами чиста мефораш, ки мухлиси реп ҳам набоша, мефораш, ки бия кайф куна, дам бигира, тамошо куна, ман ҳаматона даъват мекунам, биёен. Батл натури айпеш тамоман дига хе мешава. Хай, хитон ба мебинем, ки ма против 10 нафар чӣ хели батл мекунам ва чӣ гап мешава. Хай, одамое ки кальян пальян мекашен, дар иҷа бо бар дора метонен. Хай, об пов, любой чӣ дора. Мақсад ки сабои дировардан мумкин нест, пешакӣ бугумтона. Ҳамира расондан мехостем. Рӯзи 17 октябр адресҳо дар поён мебуроя. Метро Лиговский проспект, қариби метро да миёй, ҳам як танг кӯча да медрои, тамом. Хай, бо адресҳоро менависонам, навигатор да мезане, бачако, мебинен. Ина ҷои батл. Короче, ҳаматон ажда дорем, биёен. Короче, батла деуна бигзаронем. Билет уқа қимат нест, 300 рублай, бачако. Хостем бепул кунем. Хай, яхе одамо гуфтанд, ки биё ақаллан 300 рубли битем. Гуфтем, майли. Билет 300 рублай, бачако. Просто мо ба чӣ хотир билет арзоне, ки хостем ҳамиҷа пур шавада, дастёнка хушрӯ биёяд, толпа шава, зур шава. Аки рости гап, организатори батл гуфт, ай ҳамин батл мада пул дар кор нест, ягон кас пул натияву не, ки аки барои ҳамин расходои ҳамин дурун камтарак фикр кардан. Хай, вай акада пул дар кор нест, соҳиби ҳамҷода пул дар кор буда. 300 рубл уқа қиматам нест, нархи як коса шӯрбоай. Просто ба ҳамин хотир арзоне, ки ҳамиҷа пур шавада, чиста круг, ай чор тараф камера мешава, дар видео хушрӯ бутова, ягон чизи соз нишон бутем. Мо ҳам иншоалло тайёриро сахт мебинем. Ина ма уже ай ҳамин рӯз кор намебурам, дар ягон ҷо кор намекунам, ай пай тайёрӣ, ай пай батл мешавам, ки чӣ хел бугум, мухлисо да ҳамин қадар меоянд, меҳнат мекунанд, як чизи соз нишоншон бутум. Баъд соперникои ма 10 нафаре, ки шумо обязательно видеои маро тамошо мекунед, медонам, ягон чи кофтаесен да уже дар бораи ма. Ма ай ҳамин рӯз, ин рӯз чандум, ака? Ирӯз чорум. Ина рӯз чорум, ай рӯзи 17-ҳам батлай. Ма ай ҳамин рӯз тайёрӣ дидесам уже. Аёто наброрен, барои шумо, значит, чанд рӯз мешавад? 13 рӯз, 13 рӯз тайёрӣ мебинам, 13 рӯз. Иншоалло, ки бо ма ҳама таудивид мекунам, сози бад мешава. Хай, зиндаву сарбаланд бошен. Нархи билет 300 рубл, суроға дар поён. Ина ҷоро уже мо гирифтем. Ҳаматона интизорем рӯзи 17 октябр, соати 2:00 ҳамин дурунда бошен. Зиндаву сарбаланд. Каналда подписаться кунен, лайк, просмотр, комментария, фикротона дальше больше бинависе. Мо рафтем пеши Ҳама каса биёе. Хеле ҳама каса биёе.